Ассалому алайкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводории канал. Имрӯз чоршанбе, 6 сентябри 2023. Имрӯзҳо бошад, рубли русӣ баробар аст ба 112 сомонӣ дар бонки Эсхата. Имрӯз қарор дорем мо дар бозори Нуроншоҳи минтақаи якум участка, ки баъзеҳо пурсиданд, ки бозори Нуроншоҳ куҷоа. Ҳаминҷа, рости гап, аз рӯи документальный ЖДММ Нуроншоҳ аст. Барои хотири аввал бо дархости ҳамин калони бозор гуфтанд, ки имени номи бозори моро гузоштанд. Барои хотири вай мегӯем, ки бозори Нуроншоҳ. Шумо ҳайрон нашавед, ки минтақаи якум участка аст, колхози Ҳоҷи Амиров. Ҳозир мерем, мебинем, ки имрӯзҳо дар бозор нарху навои гову мол чӣ андоза бошад. Дӯсто, агар видео ба шумо писанд ояд ё ки шумо меҳмон бошед дар канал, ҳатман дар канал обуна шуданро фаромӯш намоед, чунки тақрибан шасту чанд фоизи бинандаҳои мо бе подписка моро тамошо мекунанд. Барои хотири ҳамин ҳатман подписаться карданро фаромӯш накунед, то ин ки барои мо як илҳоми тоза бахшад. Дӯсто, хайр, рафтем, барои шумо навор мекунем. Дӯсто, ин кунҷор чанд шуд, ҳоҷӣ? 5,40. Ин куҷа, и чиза? Ин махсар бирӣ мурғи тухмекардагӣ. Бири мурғи тухмекардагӣ. Гандум чӣ? Ҷав, ҷаврӣ, комбикорм. Ин барои мурға чанд? 9 сомон. Ана, дӯстон, нарх нуворам фаҳмид. Ор чанд сомон? 250, 55. Дӯстон, ани бухо, буха шогирди акаи Ҷаҳонгир пайдо шудан. 17 ба надосаем буха, 17 000 надоса. Чанд? 27,5 ба надодям. Чанд кило? Тақрибан 800 кило борин аст. 27 ба надодям. Бухои калони бозор ҳамина бошанд. Мекушед аша? 27-аш кардям. Сени. 20 кард додям. 20 000 кардам. Мани буқачи, ки дар хамар ҳаст, ҳарши 33,5 кардям. Рости гап, надодам. این 15 савдо шуд. Утракзе, пешаш. Ямнес, бачаҳо салом гӯед, набошад. Ҳамин шуморо тамошо кардам. Акборе ки сен мешиносам, мардуми сеюмш аст, ки ҳатман салом гӯед. Ин бухоро 15 савдо кардям. Ин чанд кардан, ако? Ако? Ако Олим хуҷа? 13 ҳамина? 13 кардан. 20 000. 20 000. Бозор говмол хеле бисёр, бухои калон бисёр. Ин 13 700. 16 200 ҳозир савдо касан. Шояд ин ки баландтар буд. 16 200 чанд гуфтед ина? Нӯҳи ровно. 9 000. Сиё чанд шуда? Сиёрам худшо бохирам кард. دستات باش خیاله آجا. 12,700. Ҳамин 12,700 кард. Ҳамин буқачи зард ва сафед 100 кам 20,000 сомон кард. Неки 9,950 сомонӣ. Таба майла ман соҳибо шумо айдохи? Ман акум соҳибо шумо. 13,000. 13,100. Мани бухача 100 кам 8,000. 100 кам 8,000. Соҳибо шумо минодя? Маъруф ҷон. Кудумаи шумо Шоҳраҳмат? Чанд? 200 кам 8. Ҳозир 100 кам 8,000. Мани сементалоро 15 ҳазорӣ мегӯяд соҳибаш, лекин бозор ана 10 ҳар хел карданд, лекин соҳибаш 15,000 сомонӣ мегӯяд. Касоне ки сементал мехардагӣ бошем, ана минтақаи якум участка, колхози Зарафшон, акои Ҷаҳонгир. Хеле ки бозор гузашта дидед, аз ин парода буқои калон калону 27 ҳазорӣ савдо шудагӣ буд. 15,000 сомонӣ мегӯяд. 844. Фурӯшандаш ҳамин кас на на съёмка кунед. 844 чанд? 48 72. 48 72. Метавонед, касоне ки ҳамин хел говор мехоҳед парвариш кунед, занг занед ба ҳамин рақамҳое ки ҳозир диктовать кардем. Очи бачара 13.5 кардем, бачаш нар. Шира чиқа? Раҷа қоқи бастиги 10 литр дорад. О, на, беҳтарин. Маълуме халташ кулон. Элеки гандум ашреки. Калшам калон дорад. Ина рако систа дам кардиги нест. И дақоқи хеле, а? О, бефреб. Мегирад, раҳмат кун. Чанд шуд? 13.5 сум машка. Ҷурбек. Бачаш додаш 30 ҳазор ҳа. Анки 2 моҳ шуд. Бачам хеле гуфташ бизем. Телефон ту чанда, ҳоҷӣ? 727 32 33. Дӯсто, касоне мехоҳанд хел гов гиранд, занг занед. Солбра мепараем. Ча почка чо кара? 82 касем бухача. 8,100 сом. Мани очи бачаро 8,000 касем, бачашам модай ман аст. 8,000 сомон кас. Мани 82 савдо шуда, дӯстон. Буқачи алои танга танга. 82 савдо шуда. 200 кам 10,000 сомонӣ савдо шуда. Гови очибачи, бачаш ало нарак. Гови очибача, бачаш нар даст, 10,000 кас даст бозор. 10,000 буда. Буқачаш хеле фасон аст. Шира чиқа? 5-6 литр шир дошта. Всё. Сомонӣ гови очи бача. Бачаш на. Чанд шуд? 13 шира чиқа? 13 200 кас. 13 200 сомон. Халқшам калон, тақрибан аз 10 литр зиёд шир дорад. Сеюм ё чорум зоиши. Бачаи комсомол акаи Мирзо кисе мешиносад мана. Дуюм бачаи комсомол салом мегӯна акаи Мирзо. Почки сал бидия? Мани гови очи бача. Бачаам қариби баробари худаш мулоҷим буда. 22 мегум, бо савдо мена. Ин якум зоиша? Ин якум гусолиша. Дар шикамаш надорад, а? 3 моҳа будааст ӯ. 3 моҳа ҳомила будааст. Шира чиқа, ако? Телефонтон мемоне? Телефон чанд? Рақам телефон? 834 44 41. Метавонед занг, гови беҳтарин гов аст. Ё хеле айбош нест, я? Любой кӯдак мошин. Метавонед занг занед, дӯстон. Боча бача худи кам Фармонқурғон 74 75 кас, бачаш мода. Бачаш мода. Бо не, суханошон намора. Чашу. 75. Ана инҷо то говои фасону 10 ҳазорӣ кардян, дӯсто. Яташ калай, яти дига шохдор 10 ҳазоришон кард. Буна, дӯстода, инаш дуюм ҳарчам говои фасон. Рақам телефон мемоне? Ин гови қисара 8,5 кардям, мегӯям, аз рӯи гапҳо 8,5-аш кардан надодааст. Не, хуноҷини қиср 9000 сомон савдо шуда. Фарбе кард. 9000 сомон. Ман 10 000 сомон бача 10 000 кардам, бачаш олмонӣ гирифт дига. Бачаш олмония. Панҷ шаш, панҷ шаш литр шир дорад. 58 кардам, не, хуноҷина. Не, дӯсто, дастое баша. Намуна савдо. Чорним на дӯсто ба қарча. Э, Ман андар як дигар 63 кардам, ҳар дами 63. 33 кардам. Надода 33. 3300 донам. Мани 6000 сомон. 6000 сомон. Ман дастам наларзада. Мегум, дастам наларза. 5100 ба надодам ғуноҷин, акои худо. 5100 сомон ба. Ғуноҷин чи алло. 21 мун надодам амина. Сафед ай, сафед. Я. Намегирам. نباشه. 21 بود. Мана говои калони бешох, хати шохдор. Говои калон нархошон кишоварзӣ накард. 2450 сомонӣ бошад. 2600 сомонӣ қоножинча. 2600. 3000 сомон. Шукр мана. 3000 сомон. Надоде ё гуфсоде? Ҳа, гуфсоде будам 3000, не ки то нархаш накард. 1400 сомонӣ кардам шукр барномаро будем. 1400 сомонӣ. Ин гирифт надил чо? Чанд шид? Чанд? Нах назш карде. 2800. Қушқорча 1000 карсан. Худат савдош мекунӣ? Ҳа? 1000 кардем қушқорчаро. Чанд шуди ҳоҷӣ? 17 надодам. 17 надодам, не қушқоро. 28 ним кардем, ду қушқор бардем. 28. Номраи телефон мемонед, а? Чанд? Номраи шумо намедонам, номраи Не, ин худтон дия. 92 824 09 57. Метавонед занг занед. 24 соат инам. Мана. Мол бисёр а? Ҳафта кам. 1100 сомонӣ мана барои ҳамин сол. 1100. Ин содуқ 1600 кард. 1600. Ино 13020 сомонӣ кардем шукр барорам. Динёр чанд кард? 1600 сомонӣ мана қушқор барор. Ҳам дар як дигар. 100 кам 4000 мана дуто қушқор барор. 100 кам 4000 кас. Ин содуқ 1700 савдо шудааст, мемонам чӣ. 1700. Ин қушқор барор чанд шуд мошине? Кутура 1200. Кутура 1200 сомон. Рақами телефон 758 52 44. Метавонед занг занед дӯсто. Харидорӣ кунед ҳамин қушқор барорро. 17 гуфтем қушқор барор. 17. 23 харидор. Худо хоҳад касе бо харидор бошад вақти думбухорӣ будасту дар хоҳад ага дуним ба бо савдош мекунад. Оҳни бева. Ин буд дӯсто барои шумо каме буд аз бозор нарху навош дидан кардему. Аллакай хулосаро ҳар кас мебурад ки нарху наво дар бозор чӣ қадар будааст дӯсто. И чанд шуд? 4000? 4000 гуфтан. Қачи безеб. Номраи телефон мونه. Чанд? 818 94 95. Метавонед занг мезанед. Хулоси омдан ки чили живой вес савдош мекунам. Ҳозир бурду фикрам баркаш мекунам ва маълум мешавад, ки чанд кило аст. Аки Олимхуш, тахмин харидор бошине. Ин 12 савдо шуд. Ҳай, дӯсто, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед то чоршанбеҳои ояндара.